Дилшод Мирсаедов, сардори шӯъбаи фаъолияти намоишгоҳии Палатаи савдо ва санъати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Чорабинии имрӯза ҳамасола дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда мешавад бо ташаббуси Палатаи савдо ва санъати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Департаменти тиҷоратии ҳукумати Ҷумҳурии Мардумии Чин. Ва имсол бори ҳафтум аст ки ин намоишгоҳ дар душанбе баргузор карда мешавад ва мақсади асосии ташкил намудани чунин чорабиниҳои байналмилалӣ дар он аст ки барои ташкил намудани корхонаҳои муштарак, барои ба соҳибкорони ватанӣ мусоидат намудан, барои пайдо намудани шарики ҳамкор, барои воридоти технологияи муосир, барои истеҳсолӣ ва коркарди ашёи хом. ин чорабиниҳо хеле муҳим аст баргузори чунин чорабиниҳо. Намоишгоҳи имрӯза зиёда аз 6 ширкати Ҷумҳурии Мардумии Чин ширкат меварзанд, аз ҷониби ширкатҳои ватанӣ бошанд. Тақрибан 6 ширкат дар ин намоишгоҳ ширкат варзида истоданд ва чиқади ки ман қайд кардам, ин барои соҳибкорони ватанӣ, барои мусоидат намудан, барои пайдо намудани шарики ҳамкор хеле ёрдам мерасад.